санаи 27 июни соли равон 25 солагии рӯзи ваҳдати миллӣ таҷлил карда мешавад. Ба ин муносибат дар вилояти Суғд баргузории чорабиниҳои адаби фарҳангӣ идома дорад. шоми гузашта намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Хуҷанд, роҳбарони мақомотҳои қудратӣ ва сокинони касбу кори гуногун ба театри давлатии масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ сарҷам омаданд. Ин навбат дар саҳнаи ин театр ҳунармандони театри давлатии мусиқи масакавӣ ба номи Меҳрубон Назарови шаҳри Хорух ҳунарнамоӣ карданд. Сафари ҳунарии онҳо ба муносибати рӯзи ваҳдати миллӣ буда онҳо намоишномаи хеле ҷолибро пешкаши сокинони Хуҷанди Бостонӣ намуданд. Намоишномаи мазкур наздик 1 соатро дар бар гирифта Лали Бадахшон ном дошт, ки аз рӯи асари Ҷумъат Қуддус таҳия шудааст. Дар ин намоишнома 14 нафар ҳунармандони собиқадору ҷавони шаҳри Хорух ҳунарнамоӣ карданд. مهر شوهرت قویست ولی مهر شوهر من کم است. و چی صحبت میکنی؟ به ازدواج مستیز اما از فرزندرت نیست. این از تو وابسته است. ثروت و سعادتی که داری کافی است. باش چی میخواهی؟ هرچی یافتیم برابر تقسیم کرده. برای تاجرانی که نیم جهان را میگردن کم است. نیم تا نان راحتی جان، نیم تا به خودت نصیب کند. به من نان پوره لازم. бинӯ ба итлои маслуни раёсати фарҳанги вилояти Суғд, сафари ҳунарии ҳунармандони шаҳри Хорух ба муносибати 25 солагии ваҳдати миллӣ роҳандозӣ шуда, он то охири ҳафта идома хоҳад кард. ҳунармандони шаҳри Хорух ҳамчунин бо ин намоишнома дар шаҳрҳои Бӯстон, Гулистон, Кони Бодом ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ин танҳо якка баромад нест, барои ин ки ин силсила сафарҳои ҳунарӣ аст. ман якчанд вақт пеш ҳунармандони мо ба вилояти Хатвон ба якчанд шаҳру ноҳияҳо сафар намуданд. дар он ҷо бо ҳунарнамоии худ ошно намуданд. тамошобинони вилояти Хатвонро инчунин дар вилояти Бадахшон буданд. дар намоишномаи Лайли Бадахшон 4 нафар Ильёс, Латиф ва Нозанину Санам нақшҳои асосиро бозиданд. намоишнома бозгоҳи ҳаёти имрӯза буда ба хиливу тангдастии баъзе нафаронро инъикос намудааст. میخواهم مرا همچون انسان بشناسم. شوهرم، برادرش الیاس، زوجه سنم احترام. میخواهم که هر وقت مادر جان را به یاد آرم رخصت دهند به دیدارش روم. هر وقت دلم هوای چمن کند رخصت دهند به گلزار درآیم. نمیخواهم با فرمان بخندم و با دیگران بگیرم. پس از اتمامی намоишнома ҳунармандони шаҳри Хорух барои пазироии самимӣ миннатдории хешро ба роҳбарияти вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд баён доштанд. شهر خوجند 1000 ساله ها تاریخ دارد. تمام بزرگان، عالمان، عارفان، عاقلان، هنرمندان، کاسبان در همین شهر تولید شدند و به جهانیان ملت تاجیک را معرفی کردند. چند روز است که ما سفر هنری در ولایت ختلان اینک در ولایت سوغد هستیم. برابریت ولایت سوغد بخصوص رهبری شهر خوجند و شعبه فرهنگ ولایت، بخش فرهنگ شهر، رهبریت تئاتر دولتی ولایتی به نام کمال خوجندی برادر ما، هنرمند ما تشکر زیاد میگوییم. барои ба намоиш гузоштани чунин як намоишномаи бисёр ҳам пурмуҳтаво раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд Зуфар Исмоилзода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода ва сардори раёсати фарҳанги вилояти Суғд Бахтиёр Қосимов ба ҳунармандони шаҳри Хорух изҳори сипос намуданд. меҳмонони азизро аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ шаҳри Хуҷанд, хосатан аз номи раиси шаҳр муҳтарам Фирдавс Шарифзода ба Хуҷанди Бостонӣ хушомадед мегӯям. изҳори сипос, миннатдорӣ барои як намоиши бисёр пурмазмун, зебо, санъати баланди Бадахшонро ба Хуҷанди Бостонӣ оварданатон миннатдорӣ мекунам. ёдовар мешавем, ки ҳунармандони шаҳри Хорух бо намоишномаи Лайли Бадахшон дар давлатҳои хориҷа низ ҳунарнамоӣ кардаанд. Муниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия.